Салом алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Чанд наворҳои гузашта бисёр дӯстони мо, бародарони мо хоҳиш карданд, ки аз нарху навои гулқоғазҳои або ба мо хабар диҳед гуфта, яъне гӯем обой. Мо омадем, ки аз нарху навои обойҳои замонавӣ барои шумоҳо маълумот диҳем. Дӯстони азиз, моро пайгирӣ кунед. Дар оянда, худо хоҳад, иншоаллоҳ, мағозаҳо чӣ дархостҳо бошад, ҳамаша иҷро мекунем. Боз як хоҳиш, ки шахсоне ки мехоҳанд, мисол, мағозаи худро ҳамехе ба навор гузоштан хоҳанд, марҳамат, ба рақамҳои зерини мо занг зананд: 92 886 63 32. Мо мерем, мағозаи шуморо махе ба навор гирифта мемонем, то ин ки мизоҷони мо аз тамошои чунин, тамошобинони мо аз тамошои чунин наворҳо баҳрабар гашта, чизҳои лозимаи худро, нарху навояшро фаҳманд. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ тансияту хонаобод бошед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар наворҳои пешина шумо дархост карда будитон, албатта, баъди як-ду моҳ уже фасли баҳорам меояд, уже оғози корҳои сохтмонӣ, мисол, ремонтҳои хонавӣ сар мешавад. Мо тасмим гирифтем, ки як бор шумоҳоро аз ҳамин нарху навои обойҳо бохабар созем. Ҳозир то ҳадди имкон мо ҳаракат мекунем, аз нарху навои обойҳо барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, мана дар ин як паҳлӯи мағоза обойҳо, яъне гулқоғазҳо барои ошхонаҳои ҳамин ҳавлиҳои заминокӣ ё хонаҳои баландошёна яъне қарор дорад, зиёда аз 200 намуд. Мана инҳо сифаташ чӣ хел, нархош чӣ хел, як ҳамина гуфта медодед шумо мове. Инҳо барои ошхона, ако. Инҳо качестваш моющий. Моющий. Барҳазур мешӯед инҳо. ҳа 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 Пеноплиновый моющий мегӯянд. Бо як намудаш ай сатиновый моющий. Инҳо нархаш аз 60 сомон сар мешавад то 120 сомон. Аз 60 сомон сифаташ бе нигоҳ карда, яъне Сифаташ бе нигоҳ. Ду хел моющий ҳаст гуфтид, а? Тоғри. Аз 60 сомон сар мешавад то 120 сомона. Мана, мани чӣ хеле ки дида истодед, мана обойҳо барои кухниҳои шумоён, яъне аз 60 сомон то 120 сомона. Шумо мисол мегуфтед, ҳамин ряд, мисол, чанд пулӣ меистад? Ман инҳо 120 сомон. Инҳо Мана, качестваш нав. 120 сомон. Барҳазур мешавад. Мана моющий будааст, мана инҳо, мана чӣ хеле ки дида истодед. 70 сомон. 70 сомон. Мана рисункадор барои кухни будааст, мана суратҳои мана рисункадор. Ман инҳо якон нав, новинка мегӯяд. Новинка. Инҳоям барои ошхона. Инҳо чанд пул? Беҳад нағз. 70 сомон нархаш, 5 квадрат бимерасад. Як рулонаш. Як рулонаш 5 квадрат, 5 метри квадратӣ мерасад, мана, як рулонаш. 10 метр. 70 сомон. 5 квадрат бимерасад. Инҳо новинка, а? Инҳо без стык, а? Инҳо гул ба гул мешавад. Гул ба гул мешавад, а? Расход як рулон ба 64 сантиметр расход. Як рулон ба 64 сантиметр расход. Устоҳо бо ҳа нақша ҳа медонанд. ҳа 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 Ман инҳоям, инҳоям нав. Инҳоям новинка, мана, чӣ хеле ки дида истодед, бисёр сифати аъло киди. Инҳоям моиши, а? Инҳо 100% моишӣ. ҳа ҳа Ҳазур мешӯед. Нархаш чӣ хел? Нархаш 70 сомон, арзон мешавад. 70 сомон бо савдо мешавад, мана, арзон кида метиҳам, бо худо хоҳад битон. Ин рангҳои дигар. Мана, мани рангҳои. Инҳоям новинка. Ҳозири Нишон. замонде. Новинка, ҳозири замон гуфтаси, а? Инҳоям 70 ми? Ҳа, 70. 70 сомон бо арзон мешавад, качество и Производитель Россия. Российский, а, истеҳсолкунанда вай будааст, Федератсияи Россия, мана, молҳои российский. Украинский шай. Ман Хитой. Украинский, хитой. Акун вобаста нарху навош, мисол, аз 60 сомон то 120 сомона гуфтасиян, нарху навове нигоҳ кида шумо метавонед ҳамаи сифаташро дастрас намоед, дӯстони азиз. Мана, дӯстони азиз, дар як гӯшаи мағоза боз обойҳо барои зал, спальни, коридор, мисол, ба фурӯш гузошта шудааст. Ҳозир аз нарху навои ҳаминҳоям камтар бошадам маълумот мегирем. Инҳо чӣ хел якун сифаташ? Инҳо моиши. Моиши, моиши. Сатиновый моиши мегӯянд. Сатиновый будааст. Ба ҳазур мешунем. ҳа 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 Качество ш беҳад нағз. Инҳо барои зал мешавад. Зал. Спальни мешавад. Спальни. Мега 10 метр инҷанде, 10 метр 10 квадрат мерасад. Ҳа, ҳа, ҳа. Бараш чӣ қадар инҳо? Бараш 1,06. Бараш 1,06 будааст, рулонашанда 10 метр. Мана чӣ? Мана, дӯстони азиз, дар як гӯшаи мағоза, чӣ хеле ки дида истодед, ин обойҳои замонавӣ барои хонаи шумо, мисол, хонаи хоб, ҷои меҳмон қабул мекардагиҳо, коридорҳо, мисол, ҳаст. Ҳозир аз нарху навои ҳамин обойҳои беҳтаринро ҳозир мо фаҳмида барои шумо маълумот медиҳем. Инҳо сифаташ чӣ хел? Ако, инҳо 100% моишӣ, ба ҳазур мешавад. Ба ҳазур шишта мешавад, на? Мана, барои зал гӯед, зал. Барои зал будааст, яъне меҳмонхона, барои хонае ки меҳмонҳое қабул мекунедон, бисёр як 15 хусусияти метр. хосаш аст. 15 метр, 16,5 квадратный метр мерасад. Нархаш 300 сомон. Рулонашанда 15 метр будааст, 16,5 метри квадратива мерасад, нархаш 300 сомон гуфтасиян, лекин сифаташам бисёр аъло. Масалан, ҳамин обой доғ мешавад ё ягон вай мешавад, ба ҳазур шишта пок кида гирифта мешавад. Боз ман инҷанда, ман ин боз новинка ҳои нав, сифатҳои наваш. Инам 15 метр. Инам рулонаш 15 метрӣ, бараш 1,06 будааст. Нархаш чанд пул? Инам 300 сомон, арзон мешавад. Инам 300 сомон бо арзонтар кида метиҳем гуфтасиям. Мисол, омада биём, марҳамат, ҳамин наворо тамошо кида биём, мо ҳатман скидка мекунем гуфта вай кардасиям. Як намуди баргча, баргчаҳо ғайр, инҳоям хушрӯ. Барои Баргчаҳо. спальни, пушти телевизор ба хушрӯ ка дода мешавад инҳоя. Ё чанд пули? Инҳо 240 сомон. 240 сомон рулонаш бо арзон кида медиҳам. Мана, боз ман инҷанда як намуди наваш, новинка, мана. Ман инҳо 10 метр. Инҳо 10 метр, а? Метри Ҳа. квадратӣ мерасад. Ҳа, ҳа, ҳа. Инам 240 сомон. 240 сомон. Инам моиши аст. Инам ба ҳазур мешавед. 10 метр, нархаш 240 сомон. Инам моиши барои зал. Инам моиши барои зал гуфтасиям, меҳмонхона, ҷое ки меҳмонро қабул мекунед, бисёр як зебо мешавад хонаотон. Ин чанд пул? Ин 270 сомон. 270 сомон бо савдо мешавад гуфтасиям. Боз инҷо як намуди бо наваши нишон додасиям. Инҳо нав, фасонҳои нав, ҳозири замон, коридор ба мани хел зада мешавад, спальня зада мешавад. Чанд пули? Ин 220 сомон. 220 сомон бо марҳамат битон, агар савдо кида, арзон кида, нархҳои дастрастарин кидиш мо ба фурӯш мегузоранд. Мана, чӣ хеле ки дида истодед, дӯстон, ман инҷанда обойҳои 3D. 3D мегӯяд. 3D абоё. Инҳо чанд пуле? Инҳоям 220 сомон, 10 метр. 220 сомон. 10.5 квадратро мерасад. Як рулонаш анда 10 метр будааст, 10.5 метри квадративе мерасад, 220 сомон. Инҳо ҳамаш фасонҳои нав инҳо. Ҳа, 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 ҳа. Ё чанд пуле? Инам 220. 220 сомон. Не, потолок баям фасон карда зада мешавад. Мана дӯстони азиз, абойҳои полу моишӣ будааст инҳо. Ин мисол мешавад хонаҳои меҳмонхона, хонаи хоб, боз ин хонае ки байни ҳуҷрагӣ мегӯянд, коридор ҳамаҳоям мешавад. Ҳозир нарху навоша мефаҳмем. Ин зиёда аз чанд намуд ҳамин абоятон ҳаст? Инҳо 200 намуд изофа. Зиёда? Полумоишӣ. Аз 200 намуд зиёд мисол ҳамихи абойҳои полумоишӣ будааст. Нархошам дастрас нисбат ба ин моишиҳои вай дида инам бо нархаш дастрастар. Ё чанд пуле? Инҳо 130 сомон фурӯш. 130 сомон фурӯш гуфтосиям, бо арзонтар кида медиҳанд. Ин рулонаш чанд метр? Ин 10 метр. 10 метр? 10.5 квадратни метр. 10.5 метри квадративи мерасад гуфтосиям. Мана чӣ хеле ки дида истодед, ҳама намуди фасонҳо ҳаст. Мана ин намудашон. Мана инҷо новинка, мана мани намудош новинка бисёр як. Ин стенд ҳамаш новинка. Мана новинка. Ё чанд пули ҳамин стендатон? Инҳо ҳамаш 130. 130 сомон бо савдо кида хушрӯ кида медиҳем. Мана. Ин намудош. Мана инҷанда бо мана намудои бо умуман ҳамин мағозае ки мо ҳозир ба навор гирифта истодем, нест гуфтани чиз нест, чунки инҷанда бисёр намудои маяхи абойҳои новинкаҳо ҳама намудаш ҳаст. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши ҳамин харидорӣ кардани ҳамихи абойҳои замонавӣ бошедон, марҳамат, ҳамин мағозаро агар ташриф биёритон, любой намуди ҳамин абойҳо ҳаст. Мана боз ман инҷо намудои бо зеботарӣ бо новинкатарош. Инҳо чанд пуле? Инҳош моиши. Инҳо Моиши. 15 метр. Моиши 15 метре будааст. Инҳо 300 сомон. 300 сомон бо арзон кида медиҳанд. Агар битон харидорӣ кардам битон бо савдо кида медиҳанд. Мана дӯстони азиз, мана дӯстони азиз, мани дар як гӯши мағоза мана абойҳои замонави моишӣ ҳаст. Мағоза албатта тахфиф эълон кардагӣ, 50% арзон кардагӣ. Мисол ҳамин абойҳои ҳамин як ҳафта ё як моҳ пеш омада харидорӣ кунед буд, 160 сомон буд, ҳозир лекин 80 сомон кардагӣ. Як рулона 80 сомон, яъне 10 метраш 80 сомон, бараш 70 сантиметр мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳама намудои зебош инҳо ҳамаш моишӣ гуфта истодаам. Мана марҳамат, метавонед шумо аз ҳамин абойҳоям харидорӣ карда хонаҳои худро зебо кардан. Мана дӯстон, умуман мана чӣ хеле ки гуфтем, ҳама намуди абойҳои замонавӣ дар ин ҷо зиёд мебошад. Мана дӯстони азиз, мана дӯстони азиз, бо ду намуд абойҳои нав. Ман хонаҳои кӯдакони бисёр мувофиқ. Мани абойҳо, мана чӣ хеле ки дида истодед, рисунка дорӣ, мана хеле хушрӯ. Ин чанд пули? Инҳо 250 сомон. 250 сомон. Рулонаш чанд метре инҳоя? 10 метре. Бараш чӣ? 1.06. Бараш 1.06 будааст. Метавонед мана хеле Фотообой зада мекунед. Ҳа, ҳа, фотообой. Хона зада мекунед. Мани Как фотообой. хонаҳои бачагони бисёр мувофиқ. Мана бо мани намудашам ҳаст. Дӯстони азиз, мана мани намудашам ҳаст. Мисол ин асосан хонаҳои кӯдакон бе, яъне детский комната мегӯянд, ҳамон бе мувофиқтар. Мана боз ман инҷо ду се намудои новинка, мани зеботараш барои ошхонаҳо. Хе фасонаи аввай оддӣ, кирпичный. Мана, чӣ хеле ки дида истодед, кирпичный, бисёр мувофиқу зебо. Дӯстони азиз, дар як гӯшаи мағоза боз манахи обойҳои полумоющий гуфтасиян, бараш 0,53, дарозиш 10 метра гуфтасиян. Нархаш аз чанд пул то чанд пул? Аз 50 сомон то 80 сомона обой. Нархаш аз 50 сомон то 80 сомона гуфтасиян. Мана, бо шахсоне ки мебиён, мисол, дилхоҳи худро интихоб мекунанд, боз арзонтар кида ҳамин обойҳое барои шумо нархҳои дастрас киди ба фурӯш мегузоранд. Мана, дӯстони азиз, клейҳо барои ҳамин обойҳое барои хона задан, ин ҳама намуди клейҳо дар ҳамин ҷо мавҷуд аст. Мана, чӣ хеле ки дида истодед, ин клейҳои фирми Эксклюзив. Фирми худомо. Фирми худошон. Чанд пули? Инҳо фирмини Эксклюзив, клейҳо барои обой. Инҳо 40 сомонани, инаш 35 сомон, 250 грамм, 300 грамм бемерасад. 40 сомон, 35 сомон, на? Яъне мана, инҷо бо метри квадратишам резигӣ, яктами 50 метри квадратӣ гуфта нишон додагӣ. Мана, инҷаам бо Инаш 20 сомон. 20 сомон. Для обоев универсал гуфтаги, ҳама намуди обойҳо мешавад. Ин майда, мана, то шиш рулон нависта мондагӣ. Инҷанда клейҳои ПВА ҳаст, мана. Инам фирмини. Инам фирмини Эксклюзив. Инҳо чанд пуле? Инҳо 15 сомон. 15 сомон. Мана, ин чӣ? Инам 15 сомон. Инам 15 сомон. Ҳа, жидкий гвоздь барои ҳайҳою. Ин клей Металлам. Клей Металлам будааст, барои 15 рулон гуфта нависта мондагӣ. Инҳо чанд пуле? Ин 50 сомон. Ин 300 граммаш, майдаш 30 сомон. 300 граммаш, яъне Ин 50 500 сомон. Ин 500 грамм. Ҳа, ин 500 граммаш 50 сомон. Инаш 30 сомон. 300 граммаш 30 сомон будааст. Мана, инҳо истеҳсоли ҷо? Ин украинский. Украинский будааст. Мана, фирми Металлам. Инҷанда, мана, грунтовкаҳои 1 литра ҳаст, нархаш 10 сомон будааст, 10 сомон. Боз ман инҷанда клейҳои фақирча фирми Эксклюзив. Мана, чӣ хеле ки дида истодед. Чанд пул инҳо? Ин 30 сомон. 30 Ин барои сомон. пӯк. Барои пӯк Ин гуфтасия. барои обой. Ман ин барои обой. Инам клеяш нағз. Инам Эксклюзив, ҳа? Ҳа, инам. Фирми Эксклюзив. Чанд пул инҳо? Ин 40 сомон. 40 сомон гуфтасиян. Хай, бо худо хоҳад, агар харидор шуда битон, бо арзонтар кида медиҳанд. Мана, боз, мана, инҷа онда колерҳо. Мана, ҳама намуди, ба гуфти гапҳо, ҳама рангаш ҳаст. Инҳо чанд пули? Майдаош чанд пули? Майдаш 5 сомон, инаш 15 сомон. Ҳамани майдаош 5 сомон будааст, ин калонаш 15 сомон. Мана, дӯстони азиз, ман чӣ хеле ки дида истодед, каталоги колерҳо. Мана, ман инҷа жидкий обойҳо, намунаҳои жидкий обой. Ин мағозае ки мо қарор дорем, жидкий обойам мефурӯхтем. Ман инҷанда ҳама намудош ҳаст. Мана, дӯстони азиз, жидкий обой будааст, 15 квадратиш чанд пул? 130 сомон. 130 сомон. 8 квадратиш 120 сомон. 8 квадратиш 120 сомон гуфтасиям, мана. Ин качествоаш ба фарқ мекунад, барои ҳамин 8 квадратиш 120 сомон. Ҳа, сифатош ки фарқ мекунад, яъне сифатошам бисёр як ба дараҷаи аъло, дӯстони азиз. Ин намудҳои навашам ҳаст, инҳо нав омад. Ин намуд, ин намуд, инҳо нав. Новинка, ҳа? Инҳо чанд пуле? Инҳоям 130 сомон. 130 сомон, на инҳо? 15 квадрат. Лекин ёдовар мешем, ин чизо ҳамаш фирмини, мана, Эксклюзив. Мағозае ки мо қарор дорем, Эксклюзив. Яъне борошам, мисол, фирмини, ҳамаш фирмини. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед, ана ҳамин буд маълумоти кӯтоҳ аз дар бори ҳамихи гулқоғазҳо, яъне обойҳо. Маълумоти кӯтоҳ барои шумо расондем. Агар навор писанди шумо бошад, обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳатман аз мағозаи Эксклюзив омада, ҳамихи гулқоғазҳои Замонавиро харидорӣ кунед. Дӯстон, моро пайгирӣ кунед, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шоҳиди ҳамин он гардида будед, ки мо ҳозир аз нархи гулқоғазҳо барои шумо, яъне абойҳо, маълумот додем. Суроғаи мо: маркази савдои «Баракат», ошёнаи 2, ма ин мағозаи гулқоғази эксклюзив, яъне «Мир Абоев эксклюзив». Дӯстони азиз, боз инҷа ҳозир мо соҳиби ҳамин мағоза ки суҳбат кардем, гуфтанд, ки агар шахсоне ки аз ҳамин Ютуб канали шумо омада, ҳамин наворро тамошо карда мебиём, мо аз 10% то 15% тахфиф мекунем, гуфтасен, яъне арзонтар ба фурӯш мегузорем, гуфтанд. Дӯстони азиз, марҳамат, телефон барои маълумот: 92 740 10 01, 92 917 07 77. Дӯстони азиз, марҳамат, занг занитон ва соҳиби ҳамихе чунин гулқоғазҳо, яъне абойҳои замонавӣ гардитон. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Агар камтар ҳам навор писанди шумо гардида бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Аз шумо танҳо лайк, аз мо кор ба пеш. Дӯстони азиз, меоед, аз номи канали мо ҳамин ягон абойҳои беҳтаринро интихоб мекунед, 10%, 15% тахфиф, яъне скидка. Марҳамат, то наворҳои оянда.